айни ҳол боша ин чиз ройвон ҳастад. бо ҳатман ба маълумоти шумо мерасонем. видеоҳои моро ба ҳамин хотир пайгирӣ кунед ё аз даромадан дар Русия. ҳамон рӯзе ки шумо патента мегиред. Салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. як информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. бо диққат гӯш кунед ва ҳатман дар видео лайк гузоштана фаромӯш накунед. аввал як чиза тавсиятон метавон, чиқале ки медонед дар реестр шаҳрвандои хориҷиро муҳоҷироро дабавид кардагиянд ва то 10 сентябра агар корашона ҳал накунанд депортшон мекунанд. касе ки мехоҳад донистан номаш дар ҳамин списка ҳаст ё ки нест, номри WhatsApp меброяд, бодурен сразу тафтиш кунед ва бубинед. дар Федератсияи Русия аз 1 сентябр нархи сабти ном ва иҷозатномаи фаъолияти муҳоҷирон боло меравад. дар ин бора РИА Новости хабар додааст. бар асоси нархномаҳои нав сабти ном дар маҳалли иқомат 500 рубл айни ҳол боша ин чиз ройвон ҳастад. тамдиди муҳлати иқомати муваққатӣ 1000 рубл, тамдиди иҷозатнома барои кор ё аз навбақайдгирӣ патент 4200 рубл, додани нусхаи иҷозатномаи кор патент ё ворид кардани тағйирот ба он 2100 рубл мешавад. сабти ном дар макони зист 1000 рубл, ҳоло бошад ин чиз 420 рубла дар бар мегирад. ва инчунин тағйиротҳо дар бораи супоридани маблағи патент ва бо як патент кору фаъолият кардани муҳоҷирон. яъне бар асоси нархномаҳое ки мо қайд кардем, дар инҷа сабти ном, тамдиди муҳлати иқомат, тамдиди иҷозатномаи кор, ҳамин чизҳоеро ки мо номбар кардем, нархномаҳош тағйир меёбад барои супоридан нархномаи нав. ва инчунин дар инҷа қайд шудагӣ ҳаст ки тағйирот ва иловаҳо барои патент низ ворид мешавад аз моҳи сентябр. ва дар ин мавзӯи ҳозир ки чӣ тағйироту иловаҳо барои патент ворид мешавад, информатсияи пурраву дастрас надорем. агар ки информатсия шуд, бо ҳатман ба маълумоти шумо мерасонем. видеоҳои моро ба ҳамин хотир пайгирӣ кунед, аз хабарҳои нав ҳама рӯза огоҳ бошед. касе ки границаи Қазоқистон мехоҳад сафар кунад, номерое ки меброяд ин ширкат боваринок ва нархи арзон назар ба дигарое. зангшон бизанед, границаи Қазоқистон буред. саволҳои шуморо мехонем акнун, бо диққат гӯш кунед ва ба саволҳотон ҷавоб гиред. Баротова нависонда. Ассалому алайкум ака. Мара бибим 3 сол боз дар Россия гаштиям. ягон хел документ накардагиям. ба Тоҷикистон раванд, чӣ мешавад? Депорт мекунанд. 80 даромадагиям. Документ надоранд. новобаста аз сину сол, вақте ки дар як ҷо зиндагонӣ мекунед, мисоли гап, шумо ҳадди аққал бояд регистратсия дошта бошед. барои надоштани регистратсия, бале, имконият ҳаст ки мисол запрет бикунанд, уведварения кунанд. Беҳрӯз Саидов нависонда. Ассалому алайкум бародар. иншааллоҳ ки хубен. аз худованд барои шумо пеш аз ҳама саломатӣ хоҳонем. баъдан пешравӣ, муваффақият дар корҳотон. ба саволи ман ҷавоб дем. трудовой договора 2 моҳ аз гирифтани патент кардан дар кор ё аз даромадан дар Русия. ҳамон рӯзе ки шумо патента мегиред, аз ҳамон рӯз ҳисоб мекунед ва аз ҳамон рӯз муҳлата чанд қадаре ки мақсад муқаррар кардагиянд ба назар бигиред. як нафари дигар нависонда и юрист тиҷей саволҳои махсус ҷудокардагида ҷавоб медодад ё ки шиносои худшонад. ман 2 бор нависам, ҷавоб наомад. 2 бор нависонда мумкин саволи такрорӣ нависонда ё мумкин хеле ки мо дар як видео ҳамаи комментарияҳоро намехонем, ба хотире ки минути видео дароз мешавад ва касе ки саволош мисол аз пеши мо меброяд, мо кӯшиш мекунем ба саволҳо ҷавоб гардонем. як нафари дигар нависонда салому алайкум. ман патента чӣ хел продлит бикунам? продлит кардани патент вобаста аз доштани трудовой договор мебошад. бе ана ҳамон шумо наметавонед ки продлит бикунед. як нафари дигар нависонда салом додарҷон, аллоҳ нигаҳбонот бошад. ман 2 штраф дорам. соли 2023 то ҳозира наспоридам. граница рафтам, омадам дубор. документ кардам. штрафом набаромадааст. аз ҳама даргоҳсозлук биромад штраф. ҳама набаромадаст. ҳар киҷо бифаҳмам ки ман штраф дорам ё ки не. аллоҳ нигаҳбонот бошад. ҷои мои документи гуфтани ҷо ҳастад. ҳамонҷо дамерен муроҷиат мекунед, паспортона пешниҳод мекунед ва дар ҳамонҷо баъза даниёра метавонанд ки проверка кунанд. як нафари дигар нависонда салому алайкум акаи Сорубон. ака як савола ҷавоб медодӣ. дар паспорти тоҷикӣ номи падар бе фамилия метавонам загран гирифта ба Россия рафта
агар ду номаро дар назар дошта бошен, бале мешавад. Як нафари дигар нависондаи додарҷон: Қазоқистон корда чӣ хел рафт? Чунки Россия депор дорум. Бояд кор карда зиндагиро пеш бурд. Раҳмат. Қазоқистон чӣ хеле ки медонен, боз имкониятҳош хубтар ҳастад. Мисол дар уҷа ҳар моҳа патена меспорен, дигару дигар чизо як бор ҳуҷҷат мекунед. Аз ҳама хубаш ҳам ягон шиносона меомена унҷа ки кору фаъолият бикуна, сафар мекунед меден. Мақсад мо ягон каса тавсия дода наметавонем хидмат. Азизода нависондаем: Салому алайкум бародар. Ман мигратсиони госсиқатӣ даромадагиам. Сентябр буд мешавад. 3 моҳ буром, боз ҳамин сол дуром. Идоф работа проблема намешавад? Ҷавоб медодем: раҳмат пешакӣ бародар. Не, проблема намешавад. Вақте ки баромаден, муҳлати муқаррар кардара нигоҳ кунед, аз рӯзи буромадагитон ҳисоб карда, идоф медорен, работа мегирен. Проблема нест. Муроҷон нависондаем: Ассалому алайкум. Агар одам 17 сентябр 27 сола шавад, ура хизмат мебаранд? Илтимос ҷавоб диҳед: не, ҳамин 27 сола кишиден, аллакай аз хизмат озод мешавем. Як нафари дигар нависондаи: Салом, созе хубе накард. Ман як бор ном фамилия 6 сол пеш иваз кардам. Метавонам рафта? Ай Москва ба патент омада будам. Трудовой доштам. 6 моҳ шид ватан даем. Ному фамилияи пештаратона иваз карданаш сабаби депорт боша. Агар мумкин аст ки идоф мерен, мақсад дигар дар аэропорто ози отпечатки мегиранд. Дар отпечатки ки буромад, боз проблематон мешавад. Гурезов нависондаем: Салому алайкум бародар. Картаи Сбер 100 рубл минус шида. Ҳамида проблема мекунанд. 100 рубл минус шида боша, пардохтш кор, ягон проблема намекунанд. Як нафари дигар нависондаи: Акай Сорбон, ягон ҳуҷҷат надорум. То 10 сентябр буром. Ягон гап намешавад? Ҷавоб дед: 2 моҳ вақт аст. Чӣ хел продлит кунем? Хуб бифаҳмам. 2 моҳ вақт нест, 1 моҳ вақт мондаги. Барои пешай даҳам бидрои, проблема намешавад. Баъди даҳам ки дуромаданӣ шидӣ, дигар раҳат наметиҳанд дар Россия. Зинда ва сарбаланд бошен. Савол боша бинависонед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.